олимҷон панҷизода, рӯзибои ғанизода, соҳиби ҳамин хонадон азизҷон. бинен устод ғанизода, кани ягон чизи хубе гӯед дар ҳаққи акои азизҷон. азизҷон як марди саховатпеша, як марди ҳунарманд. раҳмат дар ҳамин ана инҷа нигоҳ кунед, кӯҳҳои баланди сар ба фалак, нигоҳ кунед, қуллаҳои сар ба осмон кашида, дар мобайни ҳамин қуллаҳо ин тарафа нигоҳ кунед, баландӣ 4 сӯ фақат иборат аз харсангҳо дар як замини сангистон, мана як мавзее ки иборат аз ҷаннат барпо кардаанд. мо хоҳ аз боло биёем, хоҳ аз поён биёем, як пиёла чои ин нафарро албатта нӯшида, нӯши ҷон карда, пас аз инҷа ё сӯи боло ё сӯи поён раҳ мегирем. раҳмат ба ин марди саховатпеша. боғашон боғи ҷаннат, мана меваҳошон ширию шарбат, обашон оби софи ноби ҳавзи кавсар. мана ин оба нӯшед, роҳати ҷон мекунед. ҳамин қадар меҳнате ки шумо кашидеду ранҷ кашидед, ранҷ кӯфтаи ҳамин роҳро, мана ҳамин як пиёла оби, мана ҳамин чашма оби ҳамин сой иншоалло аз тunu ҷони мо бадар кард. раҳмат ба ин одам. ин чашма оби куҷо аст? ин чашма об аз ҷон пурсед ки чӣ хел машаққат аз куҷо овардаанд? аз ҷон ин обро аз куҷо овардед? чӣ хел? ин об ако ҳамин сои баланд, қулӯи баланд, ҳамон баландӣ ба вай омардагида шилан қатъи гӯронда ба даруни замин. ҳамин пластик, ҳамин турбаҳои пластики қатъи аз боло тахмин чақадар масофа аст? аст як 600 метр мебарад боло аз баландӣ. аз ягон даҳони чашма гирифтеду овардед? ин сойро номаш чӣ мегӯянд? сои бедо. сои бедо. офарин, номи бисёр аҷоиб. дар сари чашма ҳамон бедо ҷой гирифта. бед дорад. бед дорад. албатта бед ҳаст. офарин. мана ин сое ки ин бисёр як ҷангали анбӯҳ, як аҷаб як сои воҳиманок, мана ин сои боло, ин чӣ ном дорад? ин сои об, ин соидам об ҳаст, оби пашша мегӯянд, сараш ёдгора гуфтаги ҷангал дорад. нагуфтам арчазор, ёдгора гуфтаги ҷангал дорад. номи ҷангалакро ёдгорак мегӯянд. номи чашмаро оби пашша мегӯянд. оби пашша мегӯянд. офарин. сабаб чаро? инаше намедонам ин соиша чаро оби чашма мегӯянд. инҷа шумо мавсимӣ меистед? аз кадом вақт то кадом вақт? мавсимӣ меистем аз моҳи апрел то моҳи ноябр. аз моҳи апрел то моҳи ноябр меистем. то моҳи ноябр. ва то моҳи ноябр меистед инҷо ҳама меваҳоро ҷамъ мекунед, пас куҷо меравед? пас оқолтин қишлоқ ҳама Олтинсой раён. Олтинсой меравед. аслан чӣ касб доред шумо? касбам бор чӣ? ҳамин деҳқонӣ, чорводорӣ. зинда бошед. ҳазорон раҳмат ба шумо ки барои мо аз кулбатон ҷо додеду аз дастурхонатон нон. ташаккур ба шумо. саломат бошед.